ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. роҳҳои асосии пешгирии коронавирус ин риояи қатъии тавсияи табибон, хоса пӯшидани ниқоб, шустани даст бо собун пеш аз истеъмол ва баъди истеъмоли хӯрок ва ғайра мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз бемории коронавирус ва нишонаҳои ба он монанд ба қайд гирифта нашудааст ва овозаҳо дар байни мардум асоси воқеӣ надоранд. тамоми он тадбирҳои тиббию профилактикие ки дар қаламрави мамлакат анҷом дода мешавад, танҳо ба хотири пешгирӣ аз ҳолатҳои интиқол наёфтани бемории коронавирус ба қаламрави мамлакат мебошад. риояи ҳатмии қоидаҳои санитарию гигиенӣ аз воситаҳои асосии пешгирӣ аз ҳолати интиқолёбии ин бемории сироятӣ мебошад. табибони Япония исбот намуданд ки коронавирус метавонад дар вуҷуди инсон муддати 28 рӯз пинҳон монад ва аз замони рӯзадан, яъне аз рӯзе ки инсони гирифтор ба ин вирус таб мекунад, аллакай 50% шуши ӯ аз моеъи сафедранг пур аст. аз рӯи тавсияи табибони Япония ҳамарӯза дар ҳар 10 дақиқа инсон бояд об нӯшад ва нагузорад ки ҳалқаш қоқ монад. дар сурати нӯшидани оби зиёд вирус вориди меъда шуда, оксиди меъда онро нобуд мекунад. роҳи аз ҳама хуби гирифтор нашудан ба ин вирус риояи гигиенияи шахсӣ ва гигиенияи ҷамъиятӣ мебошад. ҷавобгӯ мебошад. зиёда аз як моҳ мешавад ки ба озмоишгоҳ намунаҳои оиди ташхиси коронавирус ворид шуда истодааст ва хушбахтона ҳамаи намунаҳо натиҷаи хуб дода истодааст ва барои тасдиқ намудани ин ташхисҳо мо якчанд намунаҳоро ба озмоишгоҳҳои референсии шаҳри Лондон ва Москав равон карда будем ва аз ин озмоишгоҳҳо низ натиҷаҳои хуб гирифтем. оиди овозаҳои бардуруғ аз тариқи сомонаҳои интернетӣ гуфтаниам ки ин овозаҳо асос надоранд. дар Тоҷикистон хушбахтона ин вирус ба қайд гирифта нашудааст. ба сокинони кишварамон гуфтаниам ки ҳар рӯз аз тариқи телевизион мутахассисон, профессорон баромад карда истодаанд оиди ин вирус. шумо шаҳрвандон ба тавсияи онҳо гӯш кунед ва бовар кунед, на он нашриётҳои бардуруғу ва васвасаҳои бардуруғро. яъне аз шумо хоҳиш карда мешавад сокинони кишварамон ки фақат тавсияҳои духтурро гӯш кунед. ба худ табобаткунӣ роҳ надиҳед. дар баробари мутахассисони ватанӣ имрӯз дар озмоишгоҳи вирусологии муассисаи давлатии озмоишгоҳи миллии тандурустии ҷамъиятӣ аз ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ низ фаъолият карда истоданд ва иқтидори зарури ба ин самт равона гардидааст. бо вуҷуди ин шаҳрвандонро зарур аст эҳтиёткориро пеша намуда ба гуфтаи табибон аҳамият зоҳир намоянд. мудири озмоишгоҳи вирусологии муассисаи давлатии озмоишгоҳи санитарию эпидемиологӣ дар ин бора чунин андешаронӣ намуд. оиди пешгирии ин беморӣ ва хусусан оиди бемориҳои шадиди роҳҳои нафас ҳамчун вирусолог гуфтаниам ки саломатии ҳар як шахс дар дасти худи уст. агар ҳар яки мо гигиенаи шахсӣ ва гигиенаи ҷамъиятиро риоя кунем, ман боварӣ комил дорам ки ба ин беморӣ гирифтор намешавем. дар ин ҳолат чӣ кор кардан лозим? тез дастонро, ҳамчунин ковоки биниро бо ангушти хурд собун карда шустан дар кор, барои он ки вирус асосан бо роҳҳои нафас медарояд. оиди гигиенаи ҷамъиятӣ гуфтаниам ки аз ҷойҳое ки бисёр одам ҷамъ мешавад худдорӣ кардан дар кор ва дар вақти дар худ ҳолати ин бемориро ҳис кардан, яъне таби баланд, диқи нафас, ҳатман ба духтур муроҷиат кунед. ба тавсияи мутахассисони кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо имрӯз хӯрокро ба миқдоре бояд омода намоем ки зиёдатӣ набошад, яъне дар яхдон нигоҳ доштани хӯрок ва баъдан истеъмол намудан қобили қабул нест. маҳсулоте ки дар хона пухта мешавад, дар шароити хона бояд ҳамавақт дар шакли тоза ва доимӣ истеъмолкунанда бошад. ҳамин ҳоҷати дар хунукунак мондан худаш як намуди вайрон намудани ҳамон ҳолати ҳамон ғизо мебошад. бале ба сифати вай таъсир мерасонад, хоҳем нахоҳем ба организм таъсири манфии худро мерасонад. ба миқдори тайёр кардан дар кор ки ҳамин рӯз истифода бурда шавад. агарчи вируси мазкур дар организми зинда метавонад вуҷуд дошта бошад, вале ба андешаи мутахассисон тарзи дурусти истифодаи маҳсулоти гӯшти, ширӣ ва растанигӣ ҳатмӣ мебошад. бояд маърифати ҳуқуқи шаҳрвандони мо баланд бардошта шавад аз нуқтаи назари он ки чӣ дар бозорҳо ва чӣ дар маҳалҳо барои истеъмоли маҳсулотҳои кишоварзӣ худи шахсият бояд масъул бошад. ба он мақсад ки масалан дар вақти хариди маҳсулотҳо аз бозор бояд вай
ҳатман пурсиши ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи сифати маҳсулотро чӣ гӯшти чӣ шири ва чӣ маҳсулотҳои кишоварзиро бояд пурсад. дар вақти вохӯрӣ ва муошират низ риоя намудани якчанд талаботро мутахассисон муҳим мешуморанд. ҳар як шахс дар масофаи сол аз ҳамдигар дур зич бояд қарор надошта бошад, яъне ки бояд ин масофаро риоя кунем ва дар вақти муомила низ бояд ки аз яъне ки буса кардан ва оғӯш гирифтан ёки дигар ягон расму русумҳое ки дигар хозиин ва миллат аст бояд аз ин мо худдорӣ кунем. ин вирус асосан аз хазандаҳо ба инсон гузаштааст, яъне дар организми инсон мутатсия ва ё мутобиқ шудааст. ба таври дигар тағйирёбии генӣ ба вуҷуд омадааст. тағйирёбии генӣ чист? тағйирёбии генӣ физиология аст ва ин аз рӯи хусусиятҳои хоси худ ба организми инсон мутобиқ шудааст. ба организми ҳайвон мутобиқ нест айни ҳол. ин стереотипе ки имрӯз муайян карда шудааст, ин фақат хос барои организми инсон аст. ба ҳамин хотир баъди тағйирёбии генӣ дар организми инсон ки вирус хусусияти дар дохили ҳуҷайра инкишоф ёфтанро дорад ва инсон сурат меёбад. эҳтимолияти аз гӯшт гузаштани он айни ҳол исботи далил надорад. дар маҷмӯъ аз рӯи тавсияи табибон хулоса намудан мумкин аст ки асоси пешгирӣ аз гирифтор шудан ба коронавирус ин пӯшидани ниқоб, зуд бо собун шустани даст, дастрас кардани маҳсулоти сифатноку аз он омода ва истеъмол намудани хӯрок барои як карат ва ғайра. пас талаботро риоя бояд намуда солимиро дар худ ва оила таъмин кард. Садриddin Сироҷдин, Аҳлиддини Карим, барои барномаи тадбирҳои пешгирӣ аз сироятёбии бемории коронавирус дар мамлакат. дар ҷумҳурияи Тоҷикистон вобаста ба интиқол наёфтани бемории коронавирус ба қаламрави мамлакат тадбирҳои судманд анҷом дода мешаванд. тадбирҳои андешидашуда танҳо хусусияти пешгирикунанда дошта ба хотири солимии аҳолӣ амалӣ мегарданд. ба ҳолати 4 марти соли 2020 дар ҳудуди ҷумҳурияи Тоҷикистон бемории коронавирус ва нишонаҳои ба он монанд ба қайд гирифта нашудааст ва овозаҳо дар ин маврид асоси воқеӣ надоранд. тадбирҳое ки дар ҷумҳурияи Тоҷикистон вобаста ба интиқол наёфтани бемории коронавирус ба қаламрави мамлакат анҷом дода мешаванд, чораҳои пешгирикунандаанд. дар ин самт вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи Тоҷикистон ва дигар ниҳодҳои зертобеи он ва ситоди махсус гардонидашуда тибқи дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат чораҳои махсус амалӣ менамоянд. то имрӯз дар ҷумҳурии мо ягон ҳодисаи гумонбар ва ё ҳодисаи тасдиқшудаи сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст ва ҳама он овозаю сару садаҳое ки дар як қатор шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардидаанд асоси воқеӣ надоранд. ба ҳамин хотир аз аҳолии кишвар эҳтиромна хоҳиш менамоям ки ба ин гуна овозаҳо бовар нанамоянд ва ба таҳаллука наафтанд ва аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади муоинаи ҳама гуна бемориҳои сироятӣ миқдори зарурии маводҳои безараргардонӣ ва маводҳои муҳофизатӣ ки зарур мебошанд омода гардидааст. дар асоси тадбирҳои андешидашуда аз сокинони мамлакат эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки тибқи тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустии мамлакат қоидаҳои санитарии гигиениро риоя намуда муваққатан аз ҷойҳои серодам худдорӣ намоянд. имрӯз ҳама он тадбирҳое ки аз ҷониби сохторҳои дахлдор андешида мешаванд танҳо ҳадафи пешгирии интиқоли ин сироятро ба ҷумҳурии Тоҷикистон доранд. ба аҳолии кишвар тавсия дода мешавад ки муваққатан дар ҷойҳои оммавӣ дар чорабиниҳои оммавӣ ширкат наварзанд ва ё ки гигиенаи шахсиро риоя намоянд. ба гигиенаи шахсӣ шомил мешавад ин пеш аз ҳама тез безарар гардондан ва ё ки шустани дастҳо тавассути маводҳои безараргардонда ба монанди собун ва ё ки дигар маводҳои безараргардонанда, ҳамзамон худдорӣ намудан аз ба оғӯш кашидан, бусидан ва ё ки бо даст салом намудан, ҳамзамон истифодаи ниқобҳои тиббӣ дар чорабиниҳои оммавӣ ва ё ки дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ. инчунин вобаста ба ин мардумро зарур аст ки ба таҳлука наафтанд, чунки то имрӯз дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон бемории коронавирус ва нишонаҳои ба он монанд ба қайд гирифта нашудааст. ин тадбирҳои саривақтӣ фақат ба хотири он аст ки солимии ҷомеа ҳифз карда шавад ва роҳҳои интиқоли бемориҳои сироятӣ ба қаламрави Тоҷикистон ба пуррагӣ пешгирӣ карда шавад. Хуршедаи Наҷмиддин, Баҳодури Қурбон, барои
ба маълумоти шаҳрвандони мамлакати ниёзи аввалия дар бозори истеъмолӣ асоси воқеӣ надорад ва сокинонро мебояд ба таҳлука наафтанд, чунки таъминоти маводи озуқаворӣ ва нархи он дар қаламрави мамлакат таҳти назорати доимӣ қарор дорад ва ягон мушкилот дар ин самт мавҷуд нест. хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба маълумоти шаҳрвандони мамлакат мерасонад ки болоравии нархи мол маҳсулоти ниёзи аввалия дар бозори истеъмолии шаҳру ноҳияҳои мамлакат асоси воқеӣ надошта, назорати мӯътадил нигоҳ доштани нарху маҳсулоти хӯрок аз қабили орд, равған, шакар ва дигар маводи озуқа аз ҷониби хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар мақомотҳои давлатӣ таҳти танзим ва назорати доимӣ қарор дорад. ҳамзамон қайд менамоем ки тибқи маълумот оид ба иҷрои нақшаи захира барои давраи солҳои 2019-2020 дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, бояд шаҳрвандони мамлакат ба ҳар гуна овозаву ҳангомаҳо бовар накунанд, зеро ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири таъмини сокинони мамлакат бо маводи ниёзи аввалия тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ намуда ва миқдори кофӣ дар анборҳои мамлакат маводи ғизоиро захира кардааст. хадамоти зиддиинҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои танзими нархи маҳсулоти аввалия аз ҷумла орд тадбирҳои заруриро ба роҳ мондааст, то ки шаҳрвандони мамлакат тибқи нархномаи муайян гардида маҳсулоти ниёзи аввалияро аз бозорҳои мамлакат харидорӣ намояд. мегузарем ба хабарҳо аз хориҷи мамлакат. созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ бо изҳори нигаронӣ аз авҷи босуръати бемории коронавирус дар як қатор кишварҳои дунё аз ҷумла Кореяи Ҷанубӣ, Италия, Ҷумҳурии Исломии Эрон ва давлатҳои дигар иттилоъ медиҳад. мувофиқи маълумоти расида теъдоди сироятшудагон ба ин маризии марговар дар миқёси ҷаҳон ба зиёда аз 93 000 нафар расидааст. дар ҳудуди ҷумҳурии мардумии Чин бошад шумораи сироятёфтагон аз вируси хатарнок 80 270 нафарро дар бар гирифта қариб 3 000 нафар ҳалок шудаанд. маротибаи дуюм аст ки оғози соли равон хонандагони тоҷик дар озмуну олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. ин навбат дар олимпиадаи байналмилалӣ ба номи Жалдасбекови ҷумҳурии Қазоқистон 8 нафар хонандаи тоҷик аз миёни 500 нафар намояндаи кишварҳои гуногун 8 медал ба даст оварданд ки дутои он тилло мебошад. хонандагони тоҷикро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе намояндагони вазорати маориф ва хишу ақрабояшон истиқбол гирифтанд. ин нафарон омӯзгорону ҳамсабақон ва дӯстону наздикони иштирокчини олимпиадаи байналмилалӣ ба номи Жалдасбекови шаҳри Алматои Қазоқистон мебошанд. олимпиадаҳои байналмилалиро ба Тоҷикистон меоранд. дар олимпиадаи байналмилалӣ ба номи Жалдасбекови Қазоқистон миёни беш аз 500 нафар Тоҷикистонро 8 хонанда намояндагӣ мекарданд ва ҳамаи онҳо аз медалҳои ин олимпиадаи байналмилалӣ бенасиб намонданд. خیلی خورسندیم که تا میرسیم ما در المپیادای بین‌المللی اشتراک کرده جای اول رو صاحب گشت برای اشغال کردن جای اول خیلی مهنتی و مقصدی аз ин олимпиада хонандагони тоҷик 8 медал оварданд ки дутои он тилло аст. Я ученица 9 класса Хасанова Тамирис, участвовала в международной олимпиаде по математике в Казахстане и получила первое место. В будущем я также хочу продолжить представлять Таджикистан в других международных олимпиадах. Я Майзуда Мустафа, ученик 9 класса частной гимназии Кафулат, участвовал в международной олимпиаде по математике и механике и занял первое место. Я хочу участвовать в таких международных олимпиадах почаще и представлять наш Таджикистан. дар олимпиадаи байналмилалӣ ба номи Жалдасбекови Қазоқистон кишвари моро хонандагони гимназияи Кафолати шаҳри Душанбе, лицеи президентии шаҳри Турсунзода ва лицеи президентии шаҳри Бостони вилояти Суғ муаррифӣ карданд. Я Рахмон Нохид, ученица 8 А класса частной гимназии Кафолат.
Я участвовала в международной олимпиаде в Казахстане и получила 3 место. Я первый раз участвовала в этой олимпиаде. Эта олимпиада была в честь казахского академика Жалтасбекова. Талазудан Аргиз. Мы все рады, что участвовали в этой олимпиаде, получили почетные места. Рады, что мы обучаемся в Таджикистане, и что все наши работы были оценены на отлично. Рады, что наши учителя обучают нас на таком уровне, что этот уровень удостоен медали на международной олимпиаде. ёдовар мешавем ки дар соли 2020 ин дуюмин иштироки хонандагони тоҷик дар олимпиадаҳои байналмилалӣ мебошад. намояндагони кишвари мо аз чунин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ба ватан аллакай 20 медал овардаанд. аз аввали соли ҷорӣ хонандагони кишвар дар ду олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок намуда сазовори 20 ҷои ифтихорӣ гардиданд ки аз ин шумора 2 медали тилло, 4 медали нуқра ва 14 медали бинижиро ташкил медиҳад. таҳлилгарон бар он назаранд ки таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шароит фароҳам овардааст ки дар баробари зиёд гардидани иштироки хонандагони тоҷик дар чунин олимпиадаҳои байналмилалӣ дастовардҳои онҳо низ бештар шавад. идомаи ахбор. фасли баҳор агар дар водиҳои тоҷикистон фаро расида бошад, вале дар минтақаҳои баландкӯҳ барф ҳамоно мушоҳида мешавад. тоҷикистон бо ин рангорангии табиаташ дили ҳазорон сайёҳони дохилию хориҷиро тасхир кардааст. баҳор ки фасли зебои табиат аст, мардум бештар дар ин фасл ба тамошои мавзеъҳои зебо майл доранд. зеро рангорангии табиат, гулҳои шукуфтаи дарахтон, обу ҳавои форам ва накҳати хушу гуворои ин фасли зебо рӯҳияи инсонро болида мегардонад. зоишои тағоимурод мавзӯъро идома медиҳад. бодом аз ҷумлаи дарахтоне мебошад ки нахустин шуда аз фарорасии фасли зебои баҳор мужда мерасонад. дар минтақаҳои гарми тоҷикистон аз ҷумла ноҳияи шаҳри Туз дарахтони бодом гул кард. агар гули дарахти бодом ба намудҳои зиёди беморӣ даво бахшад, донаҳои он ки талх ва ширин аст, барои беморони асаб, дил, роҳҳои нафас ва ҷигар манфиатбахш аст. хусусиятҳои шифоӣ қариб яхела доранд ва бодоми талх қавитар мебошад дар табобат. донааш балғамшикам буда барои бемориҳои роҳҳои нафас, барои бемориҳои шиш, найчаҳои шиш ва барои бемориҳои ҷигар ва муракҳои ҷигар ва инчунин барои бемориҳои меъда ва асабу дил тавсия дода мешавад. нигоҳубини дарахтони бодом пайваста коркард ва гузарондани корҳои агротехникӣ дар онҳо асоси серҳосилӣ дониста шуда, дар ин самт деҳқонону дӯстдорони табиат бояд таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намоянд. зоишои тағоимурод, меҳрӯзи ҷумъа, ахбор. бинандаҳои азизу гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилооти ахбор хотима меёбад. саломат бошед.